Ассалому алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Али Акбар. Хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Барои шумо подписчико ки бисёр хостанд, нархи iPhone X-ро барои шумо, яъне iPhone 10-ро нархашро дар Туркия мебинем. Омода бошед, рафтем. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош. ин ҳамияи iPhone 10X нархш 6200 лира. Иҷа нархш 6200 лира. 256 гигабайт памятш. Бо чиша мебинем 12 мегапиксел, дата камера дорай қафош, фақат шишаи холия. ина мисол камера медрой, ина онхелиш мекунӣ тамом меброя. ина ми намудай пули як мошинаи дар Тоҷикистон ва фикри ман нагириш хубай. қайҷа бо чанд намуд чӣ дорай мисол, яъне бо замонавӣ мегира иҷа ҳар намуд мешавад. Galaxy S8 нархш 4000 лира, ки ям хубае. iPhone да хубтар ба фикри ман. Samsung Galaxy A7 нархш 2200 лира. Намудай ям хушрӯай мекунад. нархи Samsung Galaxy Note 8 5000 лира, неки соз зивадай. Вих шруби телефона. хуш дӯстони азиз, навор кӯтоҳ мешавад, барое ки подписчико хостанд ки танҳо нархи iPhone-ро дар Туркия фаҳманд. мо барои онҳо видеоро тайёр кардем. дидем ки нархи iPhone ам бисёрам қимматай дар ин ҷо ва ин видео ба охир расид. дар видео лайк монед ва дар канал обуна шавед то наворҳои дигар. худованд нигаҳбонтон бошад. خالی لبش باجی خراسانه پشی برش مهرهی مرجانه رگی لبش لالی بدخشانه دوری سرش چادری خطلانه چی کنم وای سراغم نکرد نظر بر دلی داغم نکرد